фуруги субхи донои китоб аст дар соли 2020 ҷамъ аст ва ғолибон бо ҷоизаҳо сарфароз гардиданд. Акнун ғолибонро дар шаҳру ноҳияҳо қадршиносӣ мекунанду вохӯрии онҳоро бо хонандагон доир менамоянд, то ин ки шавқи китобдӯстию китобхонӣ дар дили дигарон низ бедор гардад. мавриди зикр аст ки дар озмуни мазкур имсол аз шаҳри Исфара Муродчон Бойсаризода дар номинатсияи аз ёд кардану хондани осори адабиёти ҷаҳон соҳиби ҷойи сеюм гардида бо диплом ва 15,000 сомонӣ сарфароз гардид. гурӯҳи эҷодии мо дар манзили истиқоматии Муродчон бо аҳли оилааш шинос шуд. падари Муродчон низомӣ буда дар қисми ҳарбии шаҳри Исфара хизмат мекунад. модараш бошад омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Исфара аст ки Муродчон низ дар он ҷо таҳсил мекунад. Муродчон орзу дорад боз дар соли 2021 дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст иштирок намуда соҳиби ҷойи якум ё шоҳҷоиза гардад. мо аз Муродчон пурсон шудем ки оё барои хондани китоб ӯро ягон кас маҷбур мекунад. ӯ дар ҷавоб гуфт ки худам китобхониро дӯст медорам ва барои ман падару модарам доимо китоб тӯҳфа мекунанд. Я очень люблю читать книги. Когда я читаю книги, я отдыхаю. Мой любимый подарок – это книга. И когда читаю книгу, у меня появляется интерес к книге. Книга мой лучший друг. Никто меня не заставляет читать книги. Я сам читаю книги. А сейчас я вам хотел рассказать стихотворение французского поэта Виктора Гюго «Вишни». Когда все вишни мы доели, она насупилась в углу. Я предпочла бы карамели, когда надоел мне твой сын. бойсаризода Муродчон ба хурдсолии хурд нигоҳ накарда аъзои 3 китобхона мебошад. ӯро ҳеҷ кас маҷбур намесозад ки китоб хонад. аз хурдсолӣ хоҳиши зиёде нисбати китоб дорад. аз 6 солагиаш ӯ пурра хонда навишта метавонист. барои ҳамин ҳам 1 сол пештар ба мактаб дода буданд. барои ҳамин Муродчон дар оянда орзуҳои бисёр дорад. мо пай бурдем ки ба Муродчон мейри китобхонию китобдӯстиро падару модараш зиёд намуданд. ҳоло бошад Муродчонро ба вохӯриҳо бо дигар хонандагон таклиф менамояд ва дар бораи чӣ тавр китобро дӯст доштану китобхон шудан нақл мекунад.